ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед, куҷое бошед дар амони худо бошед. ҳамеша ғарибо аллоҳ мададгоратон бошад, барори коратон атяд. дӯстои азиз, имрӯз эълон дорем духтаро дар шаҳри Екатеринбург, модаро, хоҳаро агар бекор бошед, номерои мақсад менеҷера мемонам, Людмила Петровна ном дорад, ба ҷои кор таъмин мекунад иншоаллоҳ. кор дар пекарня ва университет столовия, зарф шуштан ва мақсад уборка кардан, ҳамон корои занона, иншоаллоҳ корои осон, зарплаташ во время. ва ногуфта намона, дӯстои азиз, эълони дига дорем. авиакасаи мо кор карда истодааст, иншоаллоҳ барои шумо дар тамоми ҷаҳон билет ҳай, ҳамин дар фикри шумо ҳастем. иншоаллоҳ ҳамин занг занед, тамом худоха ман номерои мемонам, номерои худма аз номи канал гап занед, скидка обязательно. билетҳо аз ҷониби Россия ба Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ба Россия через Узбекистон, билетҳои арзон иншоаллоҳ барои шумо мекунем дод. иншоаллоҳ занг занед, дар фикри шумо ҳастем. худо хоҳад навора дастгирия фаромӯш накунед. дер боз навор накарда будем. дӯстои азиз, кору фаъолият медонед ки дар шаҳрҳои мусофирӣ. дӯстои азиз, навора подлиса кунед, дастгирия фаромӯш накунед. ягон реклама доред, ягон хизмат дар тарафи мо бошад, дар комментария нависед. иншоаллоҳ дар хизмати шумо ҳастем. дуогӯи ватан модар бошед. иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. дӯстои азиз, дуогӯи ватану модар бошед. иншоаллоҳ дуогӯи мо бошед. ассалому алайкум.